припискай уҷа ҳазор занҳо кор мекунанд, пол мешуванд, да магазиноанд, айрӯи химо ба занҳоро боғам метаҳанд. барои ҳам бародаром ма чист ҳами ховм набурд, хестам гуфтам бидуром ҳамиҷа 4 дона чақчақ кунам. ғариб кадомет менависи ту ғариб дидагӣ неси, ту сука ғарибира бомба мефаҳмӣ, ту паат беномусовре ай пули ота вочад миёну дар накадай, ту биё иҷа биё як бор бе прописка адел баранад, ту биё як бор бе патен адел баранад, як бор биё ту сука бе патен адел баранад, ба ту ма тура ба мебинам ку дар бораи ғарибо чи ғариб мора мегане паат мо гудак будем ғариб шидагем, мо калон шидагем дар ғарибӣ. ин ҳамиҷам худаш ғариб аина ту дар тори матрас ховӣ, ман ини халида ховина як ҷойнимозу як куркини мардака пӯшидам ховам. Инаира меган ини хали охи чира дидем паат бира вагон да бира тоҷико да дури вагон хова ова да сатил ҷӯш мекунад да беру ҷӯш мекунад. ин кунтаи беномусу чиштай да телефон намтари нависонда паат намонед видео амира ки вало ма криша мера ки бай пага ба ҳами сайтҳои шуморо мемонам дар бораи шумо гаво мезанам. چی شما پاهد همه ویدیو گوده که وجدان ناموس داره вообще وجدان تو غم نمیتا یا بار دیدم دیگه نمیتونم دیدم کورچه زنی امرو گیرمه والله نمیتونم دیگه. همین روز ما گفتم دو تا ویدیو کردیم، همین روز کلون شواندای روسیه را اقورات کردیم، کلونایی که نیم خالی میبرن گوسوت میکنن همو رو ما اقورات کردیم در همین ویدیوم دادیم تلفن ما نه که نفریدم گفتم ولی من ویدیو ما میفرم айрӯи ҳамин видеои ма бечора мардами тоҷика да ҳамҷа рӯз наметаҳанд, бо мебаранд бачаҳои тоҷика ҳамҷа ғам метаҳанд, бо мезананд. барои ҳам бачако ҳама варианти хуб меган дуои ғариб қабул мешава. ҳамат бихезен ина соат 12 шидисай соат 2 шаб бихезен намоз бихонен да ҳаққи ҳамин додар дуо кунен. ина ай ҳама варианте ки аллоҳ моро ёрдам мекунад, ай ҳама варианти хуб. ба забони русӣ видео ягона одаме ай тоҷикистон мекунад кара пранкай уна кад чени тонистагиш кад фри тамом унаму дастаточнай ҳаму дар вес русская община дастаточнай и ответай уважа нест ки дигар кас 2 миллион дора хапай. накунем ба худо инам 4 буда ки қалмрод мехези видео мегир наку паат биё ҷа ғарибира би дарди ғарибира бифаҳм ба чахчах кохе ина форатон биё ман ята да бавитон мегум шумо миненитона гап занем зиқ мешен очоотона дидагӣ несен фарзандотона дидагӣ несен яхета фарзандотон пеши рӯтон меамира мебинен наки ухай чико кунем бародаро. ҳама гира дорад, тамоми мардами тоҷикистон гира не, мардами вест средни азия гира дора барои гудак. зарраи виҷдон дошта бошӣ гира мекунӣ, наметавонӣ хита қапида. номо ба ҷои ин видеои гудака нест кинем ҳаму видеоша мондаву яхеша мебинем ай сайтҳои бизнесишон ответ додисиян ки аудиторияшон боло барава. парвардигор хорро залил куна ҳаму халита. шумо дилсӯз нестен яхед рӯ тасиё кунам. худованд аллоҳ хорат куна. паат ман бисёрша мебинам ответ ай сайтҳое ки рекламаҳои магазиношон кардиян дар сайтҳои официалнишон несту через ӯ сайтҳошон карда мирдантон бе паат мирдантон бе хи биё нагум биё ман нагума сари хима мехӯрам кадом рӯз айрӯи ҳами гапом биё ман нагум бачаҳо. ман лично барои ҳамин мардами ғариб ҷонман метам. ман вазъияти ғариборо медонам чӣ хелай чико. ман просто мехоҳам ки ман худоро зора дорам ки ягон тоҷик хато накуна ки ягон рӯса корча бизана миёни тоҷика мешкананд миён тона мешкананд валлоҳ мегум адел мебаранд заданет мекунанд ё ҷанга ба кала мегирӣ ёе ки бусу мерай. худо нигаҳбонтон бошад. ман просто дидам историсои акай берӯза дидам правилно мегӯфт шумо блогер гуфтесен охи чӣ меайдасиям мо ин ҳами савол ин ҳам қадар блогер дорем айдасу ҳами крокуси дида тамоми ҳами видео кард тамоми ҳаму ответ дод смысл уна 4 ҷувонмарда дуру маҳкама пожизни мераванд пожизни лучи вохшона мекиштанд уна да дуру маҳкаманд 4 ҷувонмард маҳкаманд гуноҳ дора надора ира аллоҳ медонад на ки ҳамаи ҳаму видео кард ҳамаи ҳаму видео кард ҳамаи ҳаму гав зад чӣ шид чӣ наушид
ягон чи нашида бо мегум ин ҳами ман дар телефону моли ҳами ду видеои дорум ки я намуд калоншавандаҳошона як гапу гап задагиам ман ҳамун видеоро мефаридам ба просмотрам мегирифт 3-4 миллион ба лайкам мегирифт на ки охи чи айрӯи ҳамун видеои ман бо мебарам фақат ред тоҷика адел зада нимаш депорт бо ҳами 4 мардами айдури стройка мераванд мегирам мебарам барои ҳамун нагу бародарҷон меги блогерои мо фақат конкурсу гиф нагу ҳамура ки дастгирӣ дорад шумо кадесен барои ҳамун нагу маъқул нест чорнишка бирава нагу лишни гап назанен оли замоне нест ки як гапи лишни бигӣ бахудо ҳамин ду симпли офтеси да ғарибӣ сартона хам кунен айдами кортон шен и хали ответ патвет бисёр натен видеои гудака удалит кунен ай сартон ягон дига тамом ягона варианти хуб ман ин ҳами хонаи худо даём дуо мекунам ай дасти ман ҳичи намеям ҳазор душмонам ки кунен ма бачаҳо ман ҳамиха гап зада метавонам чӣ бугум охи бачаҳо ина бугу ҳоҷи бихе пага то начальнико шақорат ки документ айбайн мегиранд ё ки ҳами кор дига меша миллати хишай агар ҳами кора як тоҷик мекард вес тоҷика зада аэропорт мебурданд вес тоҷик ним зиёдша ҷанг мебурданд ним зиёдша мекиштанд давлати хишай миллати хишай барои ҳамун фақат кунлес набошен дар видеоатон бо забони русӣ гав назанен привет я из таҷикистан ини хали баъзе интервюотон дар русӣ гав мезанен ку тоҷикои мо фарқ надорад ту ки ҳасти неси инам хали кунлесӣ беномусӣ накунен ҳами оли ман тоҷикистон бирам ай пеши ман як рус бироям ҳами донам чӣ хали видео кунам ман живой видео мекунам пеши рус ман дидам уна як видеоро як зане ки руса қапидиян ба се гудак дар тоҷикистон касе бурда фридашон нони хӯрдан ман мешидам дар ҷои ҳамун ман мешидам охир медонистам чӣ хали видео кунам чӣ кор кунам агар ки пажизниам ки медодам ман медонистам чӣ кор кунам барое ки ман охир дарди шуморо медонам бародаро ман фарзандои падарам дар россиянд мактаб мехонанд ҳамин видеоро дидам салмон пеши рум омад гуфтам харчаки вай дар кавказа ураи ҷоҳо дар гирда намекунанд хали коро кунанд фақат ҳамин москваи бесоҳибӣ вай пажизни мажизни наметани ҳамаш гапай шероина саротонро вайрон накунен ай саҳар бисмиллоҳ алҳамдулиллоҳ бихезен ай дими кортон саротонро хам кунен ду се видео ягон каса мебинед хитона хали айрӯи ду се видеои водам дар комментариҳо шошен гапҳои безеб нанависен ай телефонатон удалит кунен бачаҳое ки дар ғарибиен ҳамун видеое ки мекиша ай телефонатон удалит кунен равруда милисаҳо меқапа ай телефонатон меованд и кор безеб меша вазиятона безеб мекунанд удалит кунен бирава ай телефонатон тамом ягона роҳ фақат ду дастуи худо бардорен дуо тамом ягон дига ягон беҳбудиам ки мо ҳазор анами вес блогер бихеза гирра кунаву нола куна намеша хоб намебара инами зиқ шидам охи чӣ кор кунам бачаҳо ба худо зиқ шидам любой инами ҷои ман инами вало дар хонаи худои ба номи алло оилӣ ки шумо мегирен ман бигирам мара алло хору залил кунам инамиҷа $600 оилӣ киша $600 $700 зато 5 вақт намозта мехонӣ дар як ҷои тозаи дар як ҷои муқаддаси охи ин ҳами сино биёен ҳами кор кунен оли ӯ рӯз як аз видео када қазоқистон бире нарен уо шабатаран я нацисти дига уан тоҷика чашми дидам якумш ки ҳами тоҷикистонда ҳама дом шидесай биёен ҳами ватани хумон я сини америка я сини як сини дига бирем ба худо ҳами дафш кунен ҳаминҷа бовар ки сари чанд россия ҳами мардами тоҷика гирижа кард дыз кард бандит кард ним зиёдша тирма бурд ним зиёдша бурд дар ҷанг кушт ҳамаш хуб мешавад эҳтиёт бошед накунед видеоатонро ай пага ҳамат удалид ай сайтон видеое ки ҳамун гудак ҳаст дар россия дар телефонатон нагардонед илтимос меқапантон мебина телефон ҳамун видео аст ку ира будон ки ё депорт меша ё ки адел мебарнанд ба 30-40 рубл мероӣ барои ҳамун сартонро хам кунен кор кунен дақш дуо кунен ёрдам кардани картаи кампири очиша мондиянд ӯ пулу модар да важни нест диди уно занак ба фикрам чеченка ё ингушай пулуш додеса мегама дига пул чо мекунам хаяки битениш ай метонен партоен 1000 су мефири 2000 мефири тамом дига ягон гап чап не мақсад ки хали беҳуда хитона
бефоидаи хали гапҳои лишни гап назанед, сарихтона нахӯред. Алло нигаҳбонтон боша. мега ки яъне калай депорт метарса. Охе ман зани депорт кана қатъи ини ты оли мегуфтум. Ин ҳами ты қатъи. Охе сука ман депорт чам нашам, ман иҷак ман любой давлати рӯи дунё мерам кор мекунам, ман зиндагима мебарам. Любой давлат метавонам барам. охе паҳад ҳами галу ҳами даша паҳад бо мегӯям ҳами се чор ҳами беномусака диштагӣ ин ҳами телефон дар дасти ғарибира чӣ медонӣ паҳад хе биё дафша бира садавот бира бачора би арова кашишона би хе биё ба паҳад мефаҳми сукаи беномус.